нишасти хабарии прокуратураи вилояти Суғд бо иштироки прокурори вилоят ва роҳбарони бахши шӯъбаҳои прокуратура ва доираи васеъи намояндагони васоити ахбори омма санаи 8 август баргузор гардид. Қайд гардид ки дар нимсолаи аввали соли равон баҳри таъмини дастурҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супоришҳои прокурори генерали ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолиятро ба роҳ монда баҳри таъмини волояти қонун, таҳкими қонуният, муқовимат бо ҷинояткорӣ, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандон корҳои муайянро ба иҷро расонидаанд. Дар ин давра ба прокуратураи вилоят 5469 муроҷиат ворид шуд ки 1797 адад бевосита баррасӣ ва 473 адади он қонеъ карда шуд. Илова гардид ки давоми 6 моҳи соли равон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 73 ҳолати таълимоти ғайриқонунии динӣ ба қайд гирифта шуда нисбати шахсоне ки ба чунин амал даст заданд чораҳои таъсиррасонии қонунӣ андешида шуд. Илова гардид ки дар ин давра бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазъи иҷрои қонунгузорӣ дар бораи энергетика мавриди санҷиш қарор гирифта муайян гардид ки қарзи истифодаи барқ 665,1 миллион сомониро ташкил дода нисбат ба аввали сол 18,4 миллион сомонӣ зиёд гардидааст. Аз натиҷаи санҷишҳо дар асоси 730 амр 103,8 миллион сомонӣ қарзи истифодаи барқ рӯёнида шуда 981 нафар ба ҷавобгариҳои интизомӣ ва маъмурӣ кашида шуданд. 30 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст ки нисбати кормандони шабакаҳои барқ 18 адад барои суистифодаи ваколатҳои хизматӣ тасарруфи маблағҳои барқ мебошад. Дар ин давра дар вилоят 10 ҷинояти одамкушӣ ва 116 ҳодисаи худкушӣ ба қайд гирифта шуда дар 12 ҳолат парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Бо мақсади таъминоти ҳуқуқи мониторинги қонунгузорӣ ва кор бо матбуот бо аҳолӣ 4691 маротиба суҳбату вохӯриҳо ва 694 маротиба ба воситаи ахбори омма баромад намуданд. Дар анҷоми нишасти хабарии намояндагони васоити ахбори оммаи вилоят ба саволҳои худ доир ба зиёд шудани амалҳои коррупсионӣ дар соҳаи маорифу тандурустӣ, таъмини оби нӯшокӣ ва полезӣ, пардохти ҳаққи қувваи барқи истифодашуда ва амалҳои коррупсионии роҳбарон ва кормандони шабакаҳои тақсимоти барқ дар ҳудуди вилоят, ҷинояти ноболиғону занон, сохтмони биноҳои баландошина ва сабабҳои бекор кардани қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳо ҷавобҳои мушаххас гирифтанд.